дар шаҳри ҳисор аз ҷониби кормандони мақомоти маҳаллӣ, шабакаҳои барқ ва хадамоти давлатии оташнишонӣ дар шаҳри ҳисор дар ҷамъияту деҳот, бозор, дуконҳои хизмативу маишӣ, мулоқоту вохӯриҳоро миёни сокинон бо усули хона ба хона ва рӯбарӯ аз самаранок истифода бурдани нерӯи барқ ва пешгирӣ аз сӯхтор корҳои фаҳмондадиҳӣ идома дорад. дар рафти корҳои фаҳмондадиҳӣ масъулин бо сокинон оиди истифодаи оқилонаву сарфакоронаи нерӯи барқ ва танҳо дар ҳолатҳои зарурӣ истифода бурдани нерӯи барқ мулоқот намуданд. сокинонро водор намуданд ки ба таъмини фаъолияти мунтазаму бо эътимоди шабакаҳои интиқоли барқ ва низоми энергетикӣ мусоидат намуда вобаста ба имконият барои пухтупази хӯрок, гарм кардани хона аз истифодаи ангишт ва ҳезум мувофиқи мақсад аст. қувваи барқро мо фақат барои рӯшноӣ истифода мебарем, барои утоқҳои мо нишаст, шиштани чизҳо тамом. Дигар мо ягон маҳсулотамонро фақат бо гази моеъ ва ангишсанг мепазем. қувваи барқро мо сарфакона истифода мебарем. бояд гуфт ки дар шаҳри ҳисор бо ҷалби муовинони раиси шаҳр, мудирони бахши шӯъбаҳо, раисони ҷамоатҳо, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва ходимони дину раисони маҳаллаҳо гурӯҳҳои корӣ таъсис дошта то имрӯз дар минтақа байни мардум корҳои фаҳмондадӣ гузаронида ва боз идома дорад. иттилоъ дода шуд ки назоратчиёни шабакаҳои барқ низ ҳамарӯза дар байни аҳолӣ ба гузарондани корҳои фаҳмондадиҳӣ ва ҷамъоварии маблағи истифодаи нерӯи барқ машғуланд. мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии шаҳри ҳисор ҷиҳати иҷрои дастури супоришҳои пешвои миллат оиди сарфаи сариштакорона истифода намудани қувваи барқ гурӯҳҳои корӣ таъсис дода дар маҳал бо аҳолӣ ва ташкилоту муассисаҳо корҳои фаҳмондадиҳиро баромадааст. аҳолии шаҳри ҳисор масъалаи мазкурро хуб дарк намуда ба сӯзишвории алтернативӣ аз қабили ангишт ва ҳезум ва дигар сӯзишворӣ истифода намуда истодаанд. корҳои фаҳмондадиҳӣ дар асоси супориши раиси шаҳр гурӯҳҳои корӣ таъсис дода шудааст дар тамоми шаҳраку деҳот бо аҳолӣ ҳамарӯза гузаронида шуда истодааст. инчунин санҷишҳои муштарак аз ҳисоби кормандони шабакаи барқ, хадамоти оташнишонӣ ва дигар ташкилоту муассисаҳои дахлдор таъсис дода шуда дар маркази шаҳр ҳамарӯза гузаронида шуда истодааст. аз ҷониби кормандони хадамоти давлатии оташнишонӣ дар шаҳри ҳисор дар рафти санҷиш дар баробари роҳҳои ҳаракати нақлиётҳои оташнишонӣ ва манбаъҳои об, воситаҳои аввалиндараҷаи оташнишонӣ, системаи аз сӯхтор воқифкунанда, истифодаи асбобу таҷҳизотҳои барқӣ, инчунин ба риояи вазъи бехатарӣ аз сӯхтор дар хона, бозор ва дар дуконҳои хизмативу маишӣ диққати асосӣ дода ба масъулин барои дар сатҳи баланд ба роҳ мондани талаботи қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор тавсияҳои зарурӣ доданд. дар ҳақиқат имрӯзҳо тамоми мардуми кишвар, ҳар як оила, ташкилоту муассисаҳо ва корхонаву коргоҳҳои истеҳсолиро водор месозад ки вазъиятро дуруст дарк карда ҷиҳати оқилонаву сарфакорона ва мақсаднок истифодабарии нерӯи барқ баҳри пешрафту тараққиёти ватан саҳмгузор бошанд. гузарондани чунин корҳои фаҳмондадиҳӣ ҷиҳати сарфакорона истифодабарии нерӯи барқ дар шаҳри ҳисор идома дорад.